Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анами вая нишон диҳам. Ина сангошон хамилёнаи шолкора нишон диҳам. Беҳад ҳозир шолк модадай. Ино мулоимакан. Дидед? 350 сомон нархи як либосаш. И шолкора бисёр ҷода 600-650 мефурӯшад. И борора ки мо хидмон овардагем, марҳамат заказ кунед, мо доставка дорем. Танҳо тавассути интернет заказ кунед. Марҳамат доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам берун аз он, ҳам дар Русия. Ина нусхаи дилҷигар дора, хада шолк, янамхе мулоими хушрӯ, бечихол пӯшида мешава. Гилша бинед чихе фасонай. Оз дигар гилша, дигар ангошам нишон метиҳам. 350 як либосшай. Анаи дигар ангай. Ина марҳамат розви. Касоне ки санги розви мепирсед, марҳамат ҳастай. Ина нусхаш, нусхаи дилҷигар. Худа шолки мулоим. Ина салқин мегиранд. Сангошон хамилёнай. Диде? Аҷоибак. 350 як либосаш. Ана баъд сирхаш бо ҳастай. Ина и сирхи фасонаш. Ина нусхаи дилҷигара. Санги хамилён. Худаш ҳамхе шолки мулоимак. Як либос 350 сомонӣ. Ана баъд бо анаи сирхастай. Аҷоиб мулоими хушрӯванд. Ина дидед? Иглша. Ана баъд сабзаш ҳаст. Ина. Савзакшаб хушрӯ. И савзша ба фикри ман нишон дода будам шумода. Бо як бори дигар. Ина айдур бинед. Савзшам хушрӯай. 350 як либосаш. Як маротиба биёед бозора бинед бо ки ана михе шолкои мхелира баъзе ҷода 600-650 мефурӯшанд. Ина 350 метавонед ки дархост кунед, доставка аст. Иш бо нусхаи новинка. Евростил глаш. Сангои хамилён. Диде? Аҷоибот. Ина. Ина. 350 ҳозир бо мебинем агар боша бо гап мезанам. Ай нишон метиҳам. Бо чӣ нусхаи новинка ҳаст. Шолк бо ягон новинкаи дига ҳастай? Видео кунем. Набине. Чихе аз дур хушрӯи рангошонам хучунам. Иҷози бо чанда новинкаи ваёшам нишон метиҳам. Ина тамошобино инаи бо дига нусхаш 350. Нусхаи сангш дигай, материалшам шолки янамхе дигахе гилдорай. Сангшон хамилён. Санги хамилён чихе блеск метиҳа қафашабине. Тамошобино бинед чихе шолкои фасон буда иҷода. Ё бо баҷоиб диан. Ина. Аҷоибот. 350. Ҳамашон анами нусхаи фасон 350. Қафоша бинед чихе блеск метиҳа. Сангои хамилёнанд. Хучунам менам хе шолки мулоимай. Бе чихол, бе ҳичи пӯшида мешавад. Дар тобистонам мешава ира пӯшида. Ина. Санги дили ҷигар. Нусхаи дили ҷигар. Ина дилиш. Бо дигарша зарча ебор нишон диҳем. Анаи зарча бинед. Чихеле ки меган ба қавле ки меган ба гарти метоваира. Чихе фасон 350 сомон. Як либосаш 350 сомон. Шолки тоза якум сорт. Мулоимаки хушрӯ. Дар ҳақиқат ҳам зардаш. Бине айдур нишон диҳам. Чихе хушрӯай. Тамошобино доставка дорем. Нависед. Аз анамхе материалои фасон қафон намонед. Шахсоне ки материал гирифтаниянд барои туй. Анамхе материалои хушрӯомадагиай. Анаи розвишам бисёр ранги нозук, бисёр вақт менависанд духтаро ки аганхе нежни ранго боша. Ина марҳамат. Розви. Пудровый цвет меган ира. Намхе шолк да омадагиай.
хушрӯ метова ки иям ҳам хе 350 сомон як либосаш. ҳозир бо дигарша нишон медиҳем. Бо дигар новинкаша иша нишон надодем. ҳозир аз ин ба фикрам ман ранги сирхша нишон додам саршавии видеода. ани боша коричневиш. И рангшам хушрӯ. ин аз наздик шолкша бина чӣ хел мулоимай. нишон дидем шумода 350. ҳамин шолкое ки ман имрӯз нишон додам ҳамаш як либосаш 350 сомонай. чӣ хеле гуфтам баъзе ҷода 600-650 сомонам ҳаст аёзи шолк. барои авай рақамое ки дар рӯи экран аст дар ҳамон нависед. мо худмон доставка мекунем. инаи аз як таи дигаш монда ваша ду таи дигаша монда нишон медиҳам. кадомеш маъқул шид скриншот кунед партоед дар WhatsApp доставкаша ман мефаҳмонам. на диде анаи бо хушрӯ анаи бо нусхаш аҷоиботи аҷоибот 350 шолки мулоими хушрӯвак. ман ҳатто худам видео кардагим як ҷода ки ҳамин 650 сомон буд. ин эҷада 350. ана ми рангша нишон дидем хушрӯа и рангам. ана и ранги ваяй ширчоия. нусхаш евростил. ин нусхаи евростил аҷоибот. шолки новинка. дар ҳақиқат ҳам ҳами шолкое ки айни замон ман нишон додам ҳамаш новинкаанд. 350 як либосаш. марҳамат метавонед дархост кунед. доставка ҳастай. боқӣ саломат бошед дӯстони азиз то видеоҳои оянда. хайр.